мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. Э ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ, бар ҳеҷ мапеҷ. доне ки аз одамӣ чӣ мемонаду бас. меҳр аст, муҳаббат аст, боқӣ ҳама ҳеҷ. рӯзатон ба хайру ба шодӣ. аниқтара шабатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. нав акмо видеоро сар мекунем, барое ки фикр кардем то бегаҳа ягон чи фикр накардем. инам хали камтара корзиночки кадестам барои кӯдакора. гуфтам ки бо шумо ҳамсӯҳбат шидад, баъд корзиночкиро бикунем. баъд як-ду хоҳармон савол додан, мастика барои чиай? мастика, дӯстони азиз, ам дидам мастика кардам. бисёрушта нофаҳмо буд, барое ки хай ман намедонистум. баъд ями кам тортпаз шидем, баъд фаҳмидам мастика барои ами гулдохтанай. ҳозир ина камтарак мастикара гирифтагиём. чӣ кардагиём? Да пишевой не бо да клёнка мондам, баъди ай пишевой гирифтам. чӣ мекунам ша ҳозир? насиб боша ҳозир якта коронача када нишон метем шумода. ку метонам ё ки наметонам? дӯстони азиз меҳрубон, дар хамира инаи чӣ бошад? маскаву чӣ андохтагиём? сахарни пудра, баъд чӣ сметана бугем. барои майра кадагиём. чӣ хеле ки шумо да када нишон додагиём. касоне ки нав ба канали мо обуна шидагиед, хуш омадед дӯстони азизи мо ва миннатдорам ҳаматон. богоҳ хелеш мепурса ки шумо чанд фарзанд доред. мо шукронаи худо 4 фарзанд дорем. агар влогҳои пешинамон надида бошед, 4 фарзанд дорем. катимон якҷоя зиндагӣ мекунанд. калониш 18 сола, майдакиш 3.5 сола. калоним барои чи 18 солаи? барое ки писари шавҳармай. баъд ман худам бошам насиб иншалло 28 сола мешам. охираш ман сол канал шукудаги 27 гуфтам. насиб боша иншалло ки 28 сола мешам. худо ба рӯзоро агар бирасонамона, да 28 солагим худо ба рӯзоро бирасонамона, бо да 28 солагим бозод рӯз хай бо мебинем. инам хеле хай дӯстони азиз, инам хеле мекунам. баъд ман чӣ хеле ки гуфтам ами чиё алахон будам, некем накфариза некем чӣ кард хушруб буромад. ман баъди вай 2 бори дига кадагӣ будам. баъди ӯ видеом бо 2 бори дига кӯда кардам. бо инаи рӯз бо хостам ки бо камтарак бикунам шуна. кремои шефмон камтарак мондагай. креми шеф кати чӣ хеле ки удаф нишон дода будам, гул меандозам. то охири влог бо мо бошед дӯстони азиз. аз ҳама миннатдор мешавам ва чира корона боша барои ҳамо болои торта. ман вақте ки худам мерафтам мепурсидам, ҳамо болои торта корзинакҳои майдака меша, корзинакҳои калона меша. корзина мегум нигоҳ, коронаҳои майда меша, коронаҳои калон меша. анамо коронаҳои майдаҳакаш 35 сум меган, калонаш 55 сомон. золотистик свет кадагай. мо ҳам хали кандурин дорем. агар дар кор боша кандуринам мекунем. хумонку якта тайёр кунем барои санҷиш. мо мастикаи динангӣ тайёр када. ва дӯстони азиз, аз ҳама эҳтиромона хоҳиш, видеомона паделитса кунед, лайкотона бумонед. бисёре мепурсед лайк, иқа лайк мегед, ҳамин лайк дар шумо чӣ дар корай? лайк дар корай ки ҳамин видеомон камтарак просмотр бигирад. ҳама меҳнатҳои мо барои ҳамун як лайк ай дӯстони азиз, барои баҳри шумо хурсанд кардани шумо ва барои як лайк мондани шумо. دوست عزیز ما میخوایم متیاچه شرارده بکن. اینه میماره گفته بیار مرا یاد دوستانی عزیز نشون بده. اما قنیه میگم میگه که خیلی بیا با نشون بده. من یک گپ دارم. گپش نمی‌کنه. میخوایم ما یاردم کنیم. اینه یاردم کده است میگه. همه‌ش جمع کده است دختره که قابل ما. ما میقشه مو 18 تام خیلی خریدیم.
Я бор тайёр мекунам ба мондагиша бо печени сердечка мекунам. Чиқаре ки Фариза нағз мебина. И ҳамада приказ медиҳа. Инамиҷа бо апашқати папашам ҳаста. Хап кунед шумо бо яке гав назанед мисол. Чӣ дакун? Ту гав зани? Инам хеле хай. ҳозир иро мекунем насиб боша бас ҳар мекунем короночка вона. Иёро бумонам дар духовка ва коронара чӣ хел каданша я нишон метам. Баъд видеоро тамом мекунем. Ягон гап дорӣ? Гап задани дорӣ ягон чӣ? Дега тамом? Ана ки дӯстони азиз ма чиро нишон метам. Ина крахмал, камтарак крахмал мечошум барои шурӯъ тунук карданмон. Крахмал чошидам. Коронара тайёр мекунем ҳозир. Бо шумо ба мо чӣ даркорай? Ҳамин мастика даркорай. Якта бақали ҳаворак, крахмал. Баъд мо қоғаз инай хел буридем. Типа корона. Дидем я видеоро амхали. Анаки ира тунук мекунам камтарак. И камтарак сахт мешидай. Баъде ки монди дар холодильник сахт мешидай. Бо мегири камтарак дар микроволновка ё ки дар духовка камтарак гарм мекуниша. Баъд мулоимак мешидай бо. Анаки шурӯъ мекунем. Ма тунук мекунам. Дӯстони азиз тунукиша намиқ кардам ина. Тунукиш. Баъд анамира дайнами мобайн мемонам. Ира ба ручка кашидем. Баъд чӣ мекунам? И худаш корчача дорад. Чӣ хеле ки медонед нишон дода будам ё ки ман нишон надодам. И хеле ҳарчи дора худаш ин. Кадоме ки намедонад. Анаку баъд амхали кадам мебурем мастикара хушрӯ. Ҳами ради чӣ кадаги кади? Пай када хушрӯ када мебурем. Гирифта мегирем исунша. Анам хеле хай ма буридам шидам дӯстони азиз. Бо нишон метим тона. Дӯстони азиз анам хеле буридам. Анаку аккурат нагирифта амира да гирди ами чӣ мечаспонем. Дӯстони азиз меҳрубон ма вая кадом нашид тунуктар будай нашид ина ғавстар кадам. Буридам ба ғавстар баъд часпид. Ина хеле мемонем. Баъдан вақте ки мондем бо камтараки ҳами чиёша. Нами чӣ мегам? Нами кунҷакоша. Ина ҳис мекунем ина хеле. Ина ҷоша камтарак тунук мекунем. Холаб мекунем шуда. Нам хали кадем омадеста я. Баъд бо ҳами камтарак гирифта ина хали камтараки кӯлак мекунем ранги моҳорача. Дами чиякош мемонем хушрӯъ. Барои ба зебтар шиданаш. Дами углакош. дӯстони азиз меҳрубон инами хеле хай тайёр кардам ба дили худам ранги корона муқнашиде. Накам вай ҳамхали када буд. Ҳамхали баъди қоқ шиданаш ба хушрӯъак шида буд. Хайра ҷудо кунем ба хушрӯъак метофтагист. Чум озику баъд ранг кунам ба мебинам хай якум борда ба фикрам ки нормал на. Ҳам барои ёд гирифтан нормал на. Худам худам дилбардорӣ кунам. дӯстони азиз меҳрубон намхали пухтан иҷа сония варени дохтастай. Ман ҳозир мегирам чӣ мекунам шуна? Гул меандозам бугум ай крем шеф. Сирха гудаф гуфтед ки сирху савзу ҳар хел мешид. Кӯдако хурсанд мешидан барои амун идаф сирха ки савзака амхали кати гул меандозем. дӯстони азиз намхали се намуд дохтум. Анаки гул меандозам шуна.
ده انا bayrak Tojikistan شد مگسونیا. خیلی خیلی دوستان عزیز تیار کردیم. این اینجا دا با ما محرکای رنگ و رنگ وفلیکی داریم. بولوش وفلیکه درنش شکلات هم قبا مزه کن. اینم خیلی خیلی میپرتویم رنگی یو کشید. اینم خیلی خیلی دوستان عزیز کودک خرک در اینجا باشه ویدیو را به پایان میرسونیم. تا ویدیوی آینده در پناه خدا باشد. خدا نگهداری علیکم و شما باشد. خیر دوستان عزیز. چه خیلی فریزه